тоҷикистон дар зарфи чанд соли охир зери роҳбарии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба фанҳои дақиқ, ба технологияи муосир дорад ва умед аст ки ин таваҷҷӯҳ, ин равиш мавқеи моро дар ҷомеаи муосир боз ҳам мустаҳкамтар мегардонад. Метавонем дар ин росто аз соли 2010 ҳамчун соли маориф ва фарҳанги техникӣ ёдовар шавем ва аз 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, ҳамоно гузариш ба иқтисоди рақамӣ, ҳадафи чоруми миллӣ, саноаткунонии босуръати мамлакат ва дигар ғояҳое ин ки барномаҳое ки дар ин самт роҳандозӣ гардиданд. Ва инак ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат баргузор мегардад. умед аст он ҷавонон, наврасон ва дигар қишрҳои фаъоли ҷомеа ки дар ин озмун иштирок мекунанд, дониши худро, дастовардҳои илмии худро дар риштаи фанҳои дақиқ муаррифӣ мекунанд, метавонанд бо он дастовардҳое ки доранд дар оянда барои Тоҷикистони соҳиби истиқлол, барои рушди Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзишманд гузоранд. гузорише ки ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия намуданд моро ба идомаи барномаи Субҳи Тоҷикистон мепайвандад. дар замони муосир яке аз масъалаи асосие ки тамоми мамолики дунё ба хусус ҷумҳурии Тоҷикистон ба он таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуд, иқтисодиёти рақамӣ аст. иқтисодиёти рақамӣ фаъолиятест ки дар асоси ҷорисозӣ ва истифодаи технологияҳои рақамии иттилоотӣ дар ҷараёнҳои истеҳсолӣ, идоракунӣ ва дигар самтҳо ташкил шуда ҷиҳати таъмини манфиатҳои миллӣ, баландбардории сатҳи зиндагии мардум, инчунин фароҳам овардани рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ дар бозорҳои беруна амал мекунад. иқтисодиёти рақамӣ гузариш ба шаклу сохти нави ҳаёт, моделҳои нави пешбурди тиҷорат ва ташкили ҷараёнҳои нави истеҳсолӣ мебошад. дар паёми худ пешвои муаззами миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2018 дар бораи рақамикунонии иқтисодиёт махсус таъқид карда буданд ва имсол низ дар паёми навбатии худ ки 26 январи соли 2021 барпо гардида буд, бениҳоят ба ин масъалаҳо диққат дода рақамикунонии иқтисодиёти мамлакат дар баробари ин ҷаҳонишавии иқтисодиёт ва бевосита ба ҳисобгирии муҳосибӣ татбиқ намудани стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ дар фаъолияти муҳосибии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷумҳурии Тоҷикистон ояндаи хуб дорад. ширкатҳои ватанӣ бояд ҳисоботи молиявии худро тибқи стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ тартиб диҳанд ва ин ҷалби сармояи хориҷиро ба иқтисодиёти миллӣ беҳад пуравҷ мегардонад. дар ин замина ҳукумати кишвар барои рушди соҳаи иқтисодиёти мамлакат ва фанҳои дақиқ озмуни илм, фуруғи маърифатро эълон намуд. дар доираи ин озмун беҳтарин нафарон дар соҳаҳои илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ дарёфт гардида барои пешбурди соҳаҳои афзалиятноки хоҷагии халқ ҷалб карда мешаванд. барои дар сатҳи зарурӣ гузарондани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, омӯзгорон бо дарки бештари масъулият чорабиниҳои гуногунро роҳандозӣ намуда, ҷавононро барои завқманд намудан ба кашфу ихтироот роҳнамоӣ мекунанд. истиқлол буд ки ана ҳамин хел чорабиниҳои илмӣ баргузор мегарданд ва мамлакати мо, иқтисодиёти миллии мо рушд меёбад. рисолати мо омӯзгорон аз он иборат аст ки мутахассисони ҷавонро омода намоем ва барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар соҳаи хоҷагии халқ ва фаъолияти онҳоро чӣ дар дохили ҷумҳурӣ ва чӣ дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намоем, албатта бо саҳияи дониш ва донишафзункунии онҳо ва пешбурди фаъолияти иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистонро боз ҳам баландтар бардорем. дар ҳоле ки техника ва технология рушд меёбад, ин албатта барои рушд додани давлат, ё ин ки соҳаи хоҷагии халқ, ё ин ки соҳаи иҷтимоӣ, ё ин ки дигар намуди соҳаҳо албатта заминаи хуб мегузорад. ҷумҳурии Тоҷикистон бешак дар зарфи солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳадафҳои зиёди сиёсиву иқтисодиро амалӣ намуд, ки дастовардҳои ноилшуда далели ҳамин гуфтаҳоянд. боварӣ ҳаст ки бо рушди технологияи муосир ва фанҳои дақиқ низ мамлакати мо қадаме ба пеш гузошта дар соҳаи иқтисодиёт дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи хосро соҳиб мегардад.